мафтуна нозимӣ хонандаи синфи 11 муассисаи таълимии рақами 39 бобоҷон ғафуров мебошад, ки имрӯз ҳамроҳи як гурӯҳ ҳамсабақонаш дар рӯзи дарҳои кушод ба раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании вилояти Суғд омад. Вай мегӯяд, дар рӯзи дарҳои кушоди кумитаи ҳолатҳои фавқулода бори аввал аст, ки иштирок мекунад. мафтуна ва дигар ҳамсолонаш бо таҷҳизоту техникаҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз наздик шинос шуданд. Барои онҳо аз ҷониби масъулини раёсат тарзи дурусти истифодаи таҷҳизот ва техникаҳо фаҳмонида дода шуд. ба мо имконият медиҳад, ки ҳамаи инро мо узе мефаҳмем. Ба мо ягон дар вақти мо вай шуда ба мо инҳо узе ёрӣ расонда метавонем. Дар оянда ҳамин хел дарҳои кушод боз бисёртар шавад. Мо боз хонандаҳон биёем, боз имконият мӯлтар шавад, ки боз фаҳми шумо бисёртар шавад. рӯзи дарҳои кушод дар раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғд субҳи имрӯз санаи 15 октябр дар саҳни раёсат баргузор гардид. омӯзгорон ва беш аз 30 нафар хонандагони муассисаи таълимии рақами 39 бобоҷон ғафуров дар ин чорабинӣ иштирок намуда аз фаъолияти корӣ ва тарзи истифодаи таҷҳизоту техникаҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулода шиносоӣ пайдо намуданд. сардори маркази таълимии методии раёсат Муҳиддин Абдусамадов суханронӣ намуда таъкид кард, ки дарҳои кушод ба муносибати рӯзи байналмилалии коҳиши хавфи офатҳои табиӣ ташкил карда шуд. ҳадаф пешгирӣ аз офатҳои табиӣ ва васеъ намудани савияи дониши хонандагону наврасон маҳсуб мешавад. ҳамарӯза дар вақти аз хона баромадан ё ки ба хона омадан, яъне умуман ҳангоми ҳаракат даҳҳо намуди хавфу хатарҳо моро ҳамроҳӣ мекунанд ё ки иҳота мекунанд. мо бо риояи қоидаҳои бехатарӣ ҳамаи онҳоро бехавф мегузарем. чизи оддитарин ҳангоми роҳ рафтан дар роҳҳои автомобилгард, роҳҳои асосӣ, шоҳроҳҳо, мо агар қоидаҳои ҳаракати роҳро риоя нанамоем, ба ҳодисаҳои нохуш дар роҳ мехӯрем. як гурӯҳи хонандагон дар синфхонаи раёсат бо лавозимоту асбобҳои ҳангоми ҳодисаҳои фавқулода истифодашаванда шинос шуданд. ба онҳо аз ҷониби масъулин дарси амалӣ ташкил карда шуд, ки дар он хонандагон озодона ба саволу муаммои худ посух гирифтанд. хонандагони муассисаҳои таълимӣ низ аз иштирокашон дар рӯзи дарҳои кушод изҳори қаноатмандӣ намуданд, зеро ин иқдоми масъулин барои онҳо хеле ҷолиб буд. набзи дил, нафаскашӣ қатъ гардааст, то 10 дақиқа чо карда мумкан? наҷот дода мумкан. сардори бахши кор бо ҷомеаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғд Шаҳзода Бутаева ҳангоми суҳбат бо мо гуфт, ки ташкили рӯзи дарҳои кушод дар раёсат имкон медиҳад, ки сатҳи дониши ҷавонон дар самти пешгирии ҳолатҳои фавқулода баланд бардошта шавад. ҳамчунин таъкид гардид, ки ин иқдом баҳри ҳавасмандкунии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ мусоидат мекунад. мақсад аз баргузории чорабинии мазкур баландбардоштани савияи дониши хонандагон, ҳавасмандгардонии онҳо ба хизмати ҳарбӣ, шинос намудани онҳо оид ба ҳаёт ва фаъолияти наҷотдиҳандагон, шинос намудани онҳо бо техника ва таҷҳизотҳои раёсат, инчунин ба онҳо омӯзондани ёрии аввалин тиббӣ ва худнаҷотдиҳӣ ва наҷот додани атрофиён мебошад. ин гуна чорабинӣ ҳамасола дар сатҳи ҷумҳурӣ гузаронда мешавад ва дар сатҳи вилоят дар шаҳру ноҳияҳо низ як ҳафта, яъне ки ҳафтаи ҷорӣ дар асоси нақши чорабиниҳои аз тарафи сардори раёсат тасдиқ гардида ташкил ва баргузор гардида истодааст. масъулини раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ таъкид намуданд, ки ташкил ва баргузории рӯзи дарҳои кушод дар раёсат ба ҳукми анъана даромадааст ва он ҳамасола гузаронида мешавад. ин иқдом бахшида ба рӯзи байналмилалии коҳиши хавфи офатҳои табиӣ, ки ҳамасола санаи 13 октябр таҷлил карда мешавад, рӯи даст гирифта шуд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи Тиловатии Хабар.